ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. мувофиқи графика, видеои имрӯза аз рубрикаи видеоҳои даҳшатнокае. ва бардораи канал дар шумо тавсия метам ки метонем бидуроен ҳама каса подписатсия кунен ва номи каналам худшам ҳама касай как раз. Агар ки подписчикош бардоро 3000 шид, 5 нафарда 5000 рубла тақсим мекунанд. Ва акнун мемонам яке аз видеоша бидуроен бинен чӣ гуна астай, бо асталин видеоша метонем ки дар каналаш омада тамошо кунед. Ссилкаш дар якум комментария закрепить дегаи ссилкаи каналаш ва дар подсказкаи болои видео ҳам мебурояд. Бидуроен айнома салом расонед. Рафтем. Ин видеои имрӯза бародаро дар аслам метавонад ки шуморо хеле ҳам сахт битарсона, бо вуҷуди оне ки ҳар яке мо мусалмонем, ҳар яке мо чунин корҳоро медонем ва қабул дорем, бо вуҷуди инам метавонад ки шуморо битарсона. Барои хотир огоҳӣ мумкин мақсад ягон одамое ки хеле эҳсосотии бад ҳастанд тамошо накунед. Дар ҳаёт рост қавл бошӣ, рост бошӣ, дуруст бошӣ, дар кору бори худат, дар ҳаёти худат виҷдонот ки пок боша. Чизе ки шумо дар видео мебинед ин ҳақай. Ин чизе ҳастае ки мо аз ин гирифта наметонем. Яъне ки ҳамин қадараш басандае. Барои аввал аллакай шумо фаҳмидед чӣ гуна видео мешава. Барои ҳамин хотир теоритон набинед. Касе ки мемона тамошо карданда беистен, лайка биҷиқен, давом метиҳем. Касе ки аллакай фаҳмиден чӣ гуна видео мешава, просто баъдан наген ки чӣ хеле видео страшни бад мемонем. Хоб ҳоло боша, табтон хубай, рақамҳои дар болои экрана сабт кунед. Ин ширкати шифофармое ки шумо метавонед рафта фитобочка, ҳиҷома, массаж бепул кунед. Агар ки айноми канали Есим Шарипов муроҷиат кунед. Ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо, лоғар шудан ё ин ки баръакс фар бешидан, бемориҳои мардона, занона, барои бемориҳои ҷинсӣ, барои ёрдам кардан дар чунин намуд корҳо, хунукзадагӣ ва дигар шифофармо муроҷиат кунед. Видеое ки якум оғоз мекунем, дида мешавад ки ин видео ё ин ки дар Туркия ё ин ки бо туркзабонҳо дар ягон ҷои дига ба навор гирифта шудагиай. Маълумот дар ин бора пурра нестай, лекин мувофиқи рубрика барномаи хабарӣ нестай. Характераш дигарай. Монда худи видео муҳимае ки дар видео чӣ рух метиҳад. Хоб тамошо мекунем. İyi ki geldin hayatıma. Biliyor musun benim dün doğum günümdü. Evet, seninle aynı gün doğmuşuz biliyor musun? Senin de doğum günündü, benim de doğum günüm. Yok bir şey olmuyor, ben buradayım, yanındayım. Merak etme. Bir şey olmuyor aşkım, merak etme, ben yanındayım. Tamam, ben yanındayım, hiçbir şey yok. Ablam? Ne aşkım o? Ne o bebeğim? Ne geliyorsun aşkım? Raziyem. Raziyem. Aşkım. Raziye. Raziye. Aşkım. Аллоҳ раҳмат кунад. Чӣ хеле ки шумо дидем бародаро, мувофиқи ҳамун қадаре ки описание дар ин видео гуфта шудагиай. Албатта ки мо дар ин ҷа 100% гуфта наметонем чӣ гап рух додагиай, лекин ҳамчунин дар описанияи видео ҳам гуфта мешавад ки мурдагиай дар ҳамин ҳолат ва гуфта мешавад ки фариштаи марга дидагиай. Албатта ки мо ин корҳоро рад карда наметонем, чун ин корҳо ҳастай ва ҳатто ман чанд сол пешам як видео кардагӣ будам ки фақат танҳо дар бораи фариштаҳо маълумот гуфтагиам. Метавонед шумо тамошо кунед. Агар касе ки надида боша, ман картинкаша ҳоло дар болои экран нишон метиҳам ва подсказка қатъиан ҳам видео мебурояд. Бидуроен дар ҳамун ҷа маълумот пурра бо дар бораи фариштаҳо ҳам ҳастай. Шумораи малоикаҳоро танҳо худованд худаш медонад, лекин 9 малаки мураккаб наздик ба худованд ҳастанд дар арш, ки ҳар яке ӯ вазифаи худро доранд. Якум молик дар дузах. ҳар ки тифли хастаро гирён кунад, моликан дар дузахаш бирён кунад. Дуюм малакулмавт ё Азроил, вазифаи қабзи рӯҳ ё рабудани ҷон аз тан. ба ин дурӯза умри бебақои худ чӣ менозӣ? Ҳамеша қобизулавроҳро андар камин бингар. Сеюм Ҷабраил пайғоми ҳақро ба пайғомбарон ва авлиёҳо мерасонад. Илми ғайбро кас намедонад ба ҷуз Парвардигор. Гар касе гӯяд ман медонам, зинҳор бовар мадор. Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳаргиз намегуфт гар намегуфт Ҷабраил, Ҷабраил ҳаргиз намегуфт то намегуфт кирдгор. Лекин ин чӣ хел кор ҳаст, ира мо рад карда наметонем. Касе ки чизе бига нага
бале видеоҳое метавонанд бошанд ки ягон хесохта ягон кор кунанд, лекин ин кор реал не. Чизе ки дар экран ден ин видео ҳам метавонад ки дуруст боша. Барои чӣ хотире ки чихеле мебинед шумо ин дар беморхона одами беморе. Бародар пурра реклама а YouTube дидум, да YouTube сайт дора. Ссылкара парто, скриншот ки нишон битек, сайти ки, рекламаи ки, чихели абача гапа пурра гуфтестам ку. Ин овози гуфти дар реклама да YouTube дидум сайт дора. Кадом сайт? Сайти ки айкиҷо ма бояд айкиҷо бифаҳмам. Дар ҳама яким SMS бояд сарақа скриншот мекарди, роӣ мекарди ки ина канал, ина ҳаминҷа гирифтам, ина ҳамин номер. Бахшиш бардора я одам нависонда ки ассалому алайкум, як авиакаса билет гирифтиян. 5 числа рафтиян ки билет набудай. Навистамша ки кадом авиакаса рекламаи ки пура навис, нависонда ки реклама а YouTube дидум, да YouTube сайт дора. О сайти ки бародаро ҳами ма инами хелай вақти ма да, вақти ма и тараф видео кардан, и тараф ҷавоб дан ҳамаам аднавре мена. И қадар одам бисёр ҳаракат мекунам ки ҳами одамо мағзи гапа нависанд то ки ҷавобшона тезтар бигиранд. Баъд я хел вақт ҷавоб дагӣ ма дар назаршон грубӣ мераса. Охай ма дамҷа чира хато гуфтестам. Дурст бинавис, пурра бинавис ки ина бародар на скриншот, инами номер да мо занг задем, инами номера мо айнамиҷа гирифтем. Чӣ ма да 1 соат авсона мехонӣ? Мерава аэропорт, номаш намеброя. Баъдан обратно одам да занг мезана, одам чорни кардагия. Агар ки дида боши да ҳамиҷа боши, риски одам аз чорни биги, корша ҳал ки. Ва ё ин ки барномара да YouTube интизор ша. Хоб бахшиши зиёд. Видеои ки айни замон тамошо мекунем бародар, дар бисёр сайтҳо YouTube яъне ки маҳдудият ба синни сол мондагиашон. Ман ҳамира баъзе ҷоҳоша мепӯшонам, хира мекунам, баъзе ҷоҳоша мумкин бубурам. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки YouTube маҳкам накунад шутоби. Лекин пурраи ҳамин видеоро бебуридан, бе ягон хира кардан, ман дар Telegram канала мепартам бародар. Ссилкаи Telegram канал ҳамеша дар якум комментария ҳаст. Ҳамеша. Дар ҷа мешава як коргарай ба камераи назоратӣ сабт кардаштагия. Ин маънои уро дорад ки ягон чиз дар иҷа дурӯғин нест. Чунки дурӯғ гуфтанам дар ино дар корам нестай. Ва чӣ хеле ки шумо мебинед, ин ҷавон чизеро мебина ва ба мисли ягон чизе ки дар осмон парвоз мекуна. Ва чӣ хеле ки мебинед, ҳамонро сир кардестай. Ки дар натиҷа шумо мебинед ки рушд тарафи ҳамон мемонаву ҳамин хел беқувват мешава ва шах мекунад дар як тараф. Фақат рушд тарафи ҳамон мешавад. Дига одамо медаванд. Баъзеҳо дар иҷа гуфтагианд ки одамои пайдо шудагианд, албатта гуфтагианд ки мисол свет задаиша ки шах шуда дига. Чӣ хел свет? Кадом свет? Бале ҳо замин тара, лекин аввалш агар бинен дар ҳаво чизеро дида ку, ҳеҷ дар свет гап намерава. Свет ки мешунед одам дигара қабидагӣ буд, иёро мезад. Чӣ хеле ки мебинем бародаро, дар иҷаи одам фавт мекуна. Чӣ гуфтанем? Арзандаи раҳмат боша, Аллоҳ раҳмат кун. хоб, видеои баъдие ки тамошо мекунем, дар иҷа мо мебинем шахс хобай ва аз болои ӯ як сояе бармехеза ки ҳангоми соя бархестан сари мардак ҷунбидеста. Чӣ хеле ки шумо мебинед. Бале дар иҷа фикрҳо гуногунай, баъзеҳо мегӯянд ки ҷинай, баъзеҳо мегӯянд ки одам мурдак. Шумо боша фикрҳои худтонро дар ин бора бинависед ки дар иҷа чӣ метавонад бошад. дар видеои баъдӣ мо чӣ хеле ки мебинем, мошин ба болои тротуар мегзара. Албатта ки қонуншиканӣ мешава, лекин дар иҷа мо да қонуншиканӣ ӯ муҳим нест. Муҳим оне ҳастае ки мувофиқи рубрикамон чӣ рух метиҳад. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ҳангоме ки дари қафо кушода мешава, як сояи равшан ба болои мошин ҳамин гуна ҳамин замон маҳз мегзарад. Оҳиста мекунем, диден сояро. Бале метавонад одамо бигӯянд ки ягон магаз ё ин ки ягон чӣ ба назди камера мисол мепара, ҳамин хел метавонад бошад. Бале чунин корам метавонад бошад, но дигар тараф корш ҳам мумкин дошта бошад. Шумо чӣ фикр доред? Метавонед дар комментария бинависед. лайк мондани шумо бародаро дар видеоҳо ба хотири ягон ҳолатҳои даҳшати ё ин ки ягон ҳолати худи видео нест. Лайк мондани шумо дар видео ба хотири муаллифи канала, яъне ки ба хотири қадр кардани меҳнати вай. Барои ҳамин хотир бетараф набошед. Хоб, дар видеои баъдӣ ки мебинем, дар иҷа ман гуфтан наметавонам ки инҷа чӣ рух метиҳад, лекин мо фақат як сояеро мебинем ки
аз тарафи як одами дигар мебарояд ва ҷолибиш дар инҷа он мешавад ки рафта дар як одами дигар мераса ва ҳолати онеро ки ҳамон вақте ки дар тарафи дигар одам мераса ин одами демгина ҳис мекунад ва худи ин видео тавассути камераи назоратӣ дар кӯча ба навор гирифта шуда ҷихеле ки шумо мебинед ва нигоҳ кунед ҳам момента чӣ метавонад бошад ба фикри шумо дар комментария бинависед. видеои дигар дар ҳолати садамавии бардора мо тамошо мекунем баъзе ҷош ҳам мақсад мебарам ба хотири бо медонем ютуб маҳкам мекунад пурра дар ютуб дар телеграм мепартом яъне ки дар ҷое ки ман пауза кардам мототсикл бо мошин бармехӯранд баъдан баъди бархӯрдан мо мебинем моментере ки аллакай мошини чапашидага мототсикл чапашидага ман ҳамҷоша мемонам ба бинед дар инҷа чӣ гап мешавад як сояе пайдо мешавад. ҳамеша ман дар ин видеоҳо мегум дар ҳамин рубрика бештар мегум ки монтаж қади тавассути монтаж ҳама кора карда мешавад тавассути монтаж ҳама кора карда мешавад лекин чӣ мешавад ки агар монтаж набошад чунин кор имкон дорад ё ин ки на дар комментария бинависед. дар ин видео ҳам ягон чиз шумо мушоҳида кардем чӣ хеле ки шумо мебинед дар инҷа садама буд баъде ки садама рух метиҳад як сояе дида мешавад ки баъд аз они садама шудан як сояе дида мешавад ки ман ҷои сояша напӯшондам инҷаш оригинал ҳастай чӣ хеле ки шумо мебинед давра кардаги дидед соя биромад. дар видео бошад дида мешавад як ҳуҷрае ки ба мисли беморхона ё ин ки ягон ҷои дигаре ба назар мерасад ки шахс дар болои крават хоб аст. Каме баъдтар чӣ хеле ки шумо мебинед ба мисли ба назар мерасад ки ин шахс аз ҷош мехезад. Баъди оне ки мехезад боло мешавад мебинем ки ин шахс худаш нахеста як сояи обие аз болои ӯ бармехезад. дар ин видео бошад дар аввал нофаҳмо ки ин шахс аз чӣ метарсад ва мегрезад вақте ки мо кадра оҳиста кунем ва калон кунем дида мешавад дар дохили алафҳо як сояе бармехезад ки рӯш ба рӯи одам аст чашм даҳон дида мешавад ва на танҳо мо метавонем бигӯем ки чизе ҳастае ки танҳо дар кадр ҳамихе тофтай аз реаксияи одаме ки метарсад инам метавонад ки шаҳодат бита аз ягон чизе ки дар асл бошад. шумо фикрҳоятонро дар комментария бинависед чӣ фикр доред оё видео сохта буд ё ин ки чизе дар асл вуҷуд дошт. ва видеое ки мебинем ба ҳами ҷамъбаст мекунем ин видеоро ман хиёл мекунам ки пеш дар ягон барномаи дигарам ҳам кардагӣ будам ба хотири оне ки ман дар шиноса ин видео
чихеле ки мо шумо мебинем дар болои бом як равшание пайдо мешавад ки баъдан оҳиста ба осмон парвоз мекунанд ва мо хуб дида метавонем вақте ки кадра пеш биёрем чӣ гуна ҳастанд ино ва чихеле ки мебинем ба мисли ду соя ворӣ ба назар мерасад, ду сояи равшан медодагӣ ворӣ ки ба мисли бадани одам ва сари одам. Ва дар бораи ин видео чӣ гуфта шудагиай? Хушбахтона каме маълумот ҳастай дар бораи ин. Айни замон гуфта мешавад ки баъдан маълум карда мешавад ки аз ҳамин дом як зан мемира, як зане ки хеле ҳам тарзи ҳаёти дуруст пеш мебурда. Агар ҳамин хел бошад дар асл, Аллоҳ раҳмат кунад. чихеле ки шумо мебинед ду сояи як зан мурдагиай, аллакай фаҳмидем ки барои чӣ ду сояи. Оиди ҳамаи коро чӣ фикр дорем шумо? Албатта ки мо ба фариштаи марг бовар дорем, худи марг бовар дорем. Ҳар як шахсе ки ба дунё меояд шаҳодати онеро дорад ки он шахс мирандааст. Омода бояд бошӣ. Ҳеҷ кас намедонад ки кай мемира. Ҳама медонад ки мемира, лекин ҳеҷ кас намедонад ки кай мемира. ҳамеша ҳаракат кунен, рост бошен дар ҳаёт. ҳар як одам як роҳе ҳастай барои худша фаҳмидан. Такрорам шава, як бор дига мегум, дар бисёр видеоҳо амира гуфтагим, як вақт дар падари ма як савол мешавад ки ман ҳеҷ вақт амира фаромӯш намекунам ки чӣ гуна ҷавоб дод. Масалан як одам ами кинҷиковӣ кардагда барои правилни будан, масалан дуруст будан дар ҳаёт, гапу чапу дигар. Ами саволи дурози бисёр дод, баъд падари ма гашт гуфт ки гӯш кӯ, ҳамин шаб вақте ки сарта дар болишт мемонӣ, мефаҳмӣ ки ту чӣ хели одами нормалӣ ё ин ки ягон одами пастба. Маънои хеле ҳам калон дора бардора, барои чӣ хотире ки гарчанд чӣ гуна одаме ки ту набошӣ, худованд дар дили ту мондагиай ҳамун чизира. Виҷдон меган ку, гарчанде ки одам бевиҷдон боша, заррае ҳаст, яъне ки бевиҷдониш дар берун мебарояд, лекин дар дохил азобуш метиҳад. яъне ки дар берун мебурояд мегӯяд ки ҳо прафа, мебурояд мегӯяд ки ҳо ту неправӣ. худша прав карда, худра неправ карда ҳаракат мекунад, худша ҳифз карда, гарчанде ки неправ боша, ҳаракат мекунад ки сари одаму дар гӯша одаму дар лабша кашор кунад, то ки боварш кунанд. Лекин вақте ки худаш дар танҳоӣ бо худаш мемонад, худаш медонад ки неправа. Ва чунин одама тасаввур кунед вақти ҷон баромадан. Барои ҳам хотир ҳаёта ҳамеша ҳаракат кунед ки дуруст бошен. Фикраҳоятатон дар комментария бинависен. лайк мондана фаромӯш накунен. Агар ки ба фикрҳои ман розӣ бошен, ҳамада хайр. То видеоҳои оянда.